Салом алейкум, атони азиз. Суханҳои ҳикматона аз интернет ман барои шумо тарҷума кардам аз забони русӣ ба забони тоҷикӣ. Бинед чӣ қадр аҷиб аст. Якумаш мегӯяд ки ту надав аз паси он нафаре ки аз ту мегурезад. Инсоне ки бо ту дӯстӣ кардан намехоҳад, бо он инсон кӯшиши дӯстӣ кардан накун. Агар туро намефаҳманд, шарҳ додани суханҳоят бефоида мебошад. Касе ки намефаҳмад, гуфти раҳмати модари ман ки аз дунё нафаҳмида меравад. Худро бозичаи инсонҳо насоз. Я фаҳмидед, не? Набояд ки мо дар пеши инсонҳо худро паст занему. Модар раҳмати мегӯяд ки айёз қадри худро шинос, чорақои бобо даволои кос. Бояд ки мо худмонро шиносем, худмонро эҳтиром кунем. Агар инсон худшо эҳтиром накунад, ҳеҷ кас ӯро эҳтиром намекунад. Вақте ки мехоҳӣ додзанӣ, дод бизан ё ин ки то ин ки сабук не агар додзанӣ дар мо мумкин нест. Дар дини ислом дод намезанем, мо мегӯем алҳамдулиллах, худованд мода сабр те, додзанӣ дар мо нест. хуб, агар дар дилат ғам дорӣ, дар назди инсонҳои нофаҳм ханда накун. Одамое ки намефаҳманд шуморо мегӯяд, вақте ки ғамгин ҳастӣ, дар пеши оё ханда накун, хурсандӣ накун. Худатро қурбони касе накун, ки чӣ мегӯянд, муносиб чиз худатро қурбони касе накун, ки туро чӣ мегӯяд, хушбинӣ надорад. Пушаймон хоҳӣ шуд, мебахшед. Худатро мегӯяд, ки қурбони касе накун, ки пушаймон хоҳӣ гашт. Мегӯяд қадри худатро дон, ки то ин ки эҳтироматро кунанд. Ба хотири меҳри дунё ягон касро тоқат накун. Яъне ки инсонҳо ҳастанд, ки ба хотири пул, мол ба инсон дӯстӣ мекунанд, чӣ мекунанд, мегӯяд ба хотири пул, мол бо инсоне ки дӯстӣ накун, тоқат накун. Ба суханҳои беақлҳо чиз накун, мегӯяд суханҳои беақлҳо сукут бояд кард, аз он ки чизеро ки дер ҷавоб гуфта, асаби худро вайрон макун. Ором будан ин тасдиқкунандаи дарди инсон аст. Хоб, агар туро санг заданд, ба онҳо бармегардад. Касе ки ба ту мегӯяд бадӣ кард, бадӣ ба он инсон худаш бармегардад. хоб, бисёр бипурс, аммо кам бигӯй, чунки беҳтарин инсон он нафаре мебошад, ки зеҳни гӯш кардани касеро дорад. Ҳамин халқи рус як феъли хуб доранд, миллати рус, ки гӯш карданро нағз мебинанд. Гӯш карда метавонанд. Бо диққат гӯш мекунанд инсонро. Хоб, ҳозир бо як видеои дигар кунам, камтар, ки барои ки дароз мешавад. Давоми ҳамина вай мекунем. Хоб, подписаться, лайк ва фаромӯш накунед. Давоми суханҳои хуб аст. Хоб.